дар тоҷикистон аз 5 январ шурӯъ карда маҳдудиятҳои расмӣ дар истифодабарии нерӯи барқ аз ҷониби аҳолӣ ҷорӣ карда шуданд. Дар айни замон ба ғайр аз сокинони пойтахт ва биноҳои бисёр қабата дар шаҳрҳои калон, нерӯи барқ ба аҳолӣ аз соати 6 субҳ то 11 шаб дода мешавад. шабона сокинони ноҳияҳо ва минтақаҳо бидуни нерӯи барқ мемонанд. ёдрас мекунем, ки дар як ҷаласаи корӣ бо иштироки аъзоёни ҳукумат, сарони вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, ноҳияҳои пойтахт, шаҳрҳо ва вилоятҳои тобеи ҷумҳурӣ, ки рӯзи 15 декабр баргузор шуда буд, президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аҳолиро ба истифодаи сарфаи нерӯи барқ даъват карда буд. Дар акси ҳол ӯ таъкид кард, ки маҳдудият ҷорӣ мекунад. қабл аз ин аҳолии кишвар ба истиснои сокинони пойтахт дар тӯли зиёда аз як моҳ аз аввали ноябр то 10 декабр аз қатъшавии доимии нерӯи барқ азият мекашиданд. нерӯи барқ ба аҳолӣ аз соати 8 субҳ то 17 шом дода мешуд. корҳои назоратӣ, таъмири профилактикӣ натонистем, ки мардума пурра бо барқ таъмин намоем. ҷолиби диққат аст, ки бинобар иттилои Азия плюс бо истинод ба Кумитаи омори назди президенти ҷумҳурӣ, дар моҳҳои охири соли 2020 Тоҷикистон тадриҷан интиқоли нерӯи барқро ба ҳамсоя кишварҳо тақрибан 80% афзоиш дод. ҳамин тавр моҳи сентябри соли гузашта нерӯи барқи Тоҷикистон ба истеъмолкунандагони хориҷӣ ба маблағи беш аз $1.9 миллион, моҳи октябр тақрибан $2 миллион, моҳи ноябр беш аз $2.7 миллион ва моҳи декабр қариб $3.4 миллион дода шудааст. гуфтанд, ки мо гӯё ки барқа ба Афғонистону Покистон мефурӯшем.